ҳамватанони азиз, иззатамон ман фикр кунам ба ҳамаи шумо шинохтааст, мешиносенаш ва ба аксарияти муҳоҷиро дар қаламравии Русия хидмати иззатамон расидааст. бубинед, мо дар такрор ба такрор гуфтем ва боз ҳам як бор дигар такрор мекунем. иззатамон шахсан ба ман ягон бор кӯмак накардааст, вале ман ӯро мешиносам ҳамчун як инсони хуб, як одами хуб, як марде ки ҳамеша дар фикри ҳамватани худ ҳаст. онро аз солҳои қабл мешинохтем акаи иззатамонро, вале имрӯз бубинед ки ҳамон мардак дар бадтарин шароит дар сафи мову шумо буд. Яъне вақте ки мо мегем мову шумо, ман дар ин ҷо муҳоҷироро дар назар дорам. Дар сахттарин шароит шояд он мардак аз хоксориаш, ҷое ки ҳамсафонаш, дӯстонаш, рафиқонаш аз хоксориашон натавонанд ин ҳарфҳоро зада, вале ман имрӯз ҳамчун як нафари бетараф, бубинед, иззатамон тарафи мо ҳеҷ вақт набуд, ҳеҷ вақт. ӯ ҳамеша тарафи муҳоҷирда буд, ӯ ҳамеша дар хидмати муҳоҷир буд ва бо муҳоҷир сару кор мекард ва безор буд шояд аз оппозитсияшам, аз дигару дигар корояш, вале дар хидмати муҳоҷир буд. Ва имрӯз ман фикр мекунам ки ҳичи не, мо бояд як коре, як амале дар ҳаққи иззатамон дошта бошем, бикунем. имрӯз бале дуруст аст ки бо забони тоҷикӣ наворҳо нашр мешаванд, вале ман тарафдори он ҳастам ки бо забони русӣ низ навор бардоред, низ дифоъ аз ҳаққу ҳуқуқи ин одам, ин шахс кунед. Чунки бубинед, ин шаҳрванди Русия буд, Федератсияи Русия, ин шаҳрванди Тоҷикистон набуд ва мо бояд кӯшиш кунем ки бо як усули хуб, бо як тарзи хуб, бо як таври хуб хулас ба ҳамин ҳукумати Русия муроҷиат кунем ки чаро имрӯз як ҳамватани шумо, шаҳрванди шумо ба дасти як золим фурӯхта шуд. бигзор номи золима зикр накунед, вале савола чунин бояд бошад ки чаро имрӯз ба дасти як ҳукумати дигар иззатамон фурӯхта шуд, шаҳрванди шумо, шаҳрванди Русия. бигзор муроҷиат кунед ба Путин, бигзор муроҷиат кунед ба ҳукумати Русия мустақиман, фарқи надорад. бояд як коре кард, бояд як амале кард, амали хайре дар ҳаққи ин марди хуб бояд кард, барое ки ин дигар курнамакӣ мешавад. бубахшед, сахтам бирасай, курнамакӣ мешавад дигар. ин мардакои хуб дар шабу рӯз шояд баъзеҳошон хоб набуданд, рӯзош буд, ба мо наворҳоро нишон медоданд, пахшҳои мустақим баргузор мекарданд, шабу рӯз бедор буданд ки дар хизмати ҳамватанои худ буданд, яъне кӯмак мерасонданд. ва имрӯз мутаассифона ман мебинам хеле сафмон кам аст, хеле навор, чӣ навораш бошад, чӣ сафи бародарон бошад. шумо бубинед, ҳеҷ вақт чеҳратона ба ҷо накунед. шумо ягон каса накуштаед, шумо аз пушти ман фарз кардем дифоъ накардаистед, ҳарчанди марам ягон гуноҳ накардам, бародари марам ягон гуноҳе надошт, вале шумо бояд имрӯз бояд хулосае биёед ки иззатамон мухолиф набуд, сиёсӣ набуд, вай намешавад як парвандаи сиёсӣ болош бор карда гӯё ки вай хоини миллат буд, фалонӣ, бесмадонӣ. На, ӯ як ҳомии ҳуқуқ буд, вай як ҳуқуқшинос буд, як шахсе буд ки дар хизмати муҳоҷир, ҳамватани худ буд. мефаҳмед? ва шумо ҳаққи конститутсионии шумо аст, ҳаққи шаҳрвандии шумо аст ки аз ин ҳамватан ошкор, бидуни тарс, ба як усули хуб, чӣ аз мақомотдори Русия, чӣ аз мақомоти тоҷик талаб кунед ки ин мардака озод кунад ва ба шумо дар саволҳои шумо ҷавоб гардонанд ки чаро шумо ин марде ки хизмат мекард ба ҳамватанаш, ба миллаташ, шумо фурӯхтед ба дасти як золим ё ин ки як ҳукумати дигар. сару садоҳо ва доду фарёдҳо аз ҷониби мардум, аз ҷониби ҳатто баъзе расонаҳои хориҷӣ ё мардуми хориҷӣ дида мешавад, мушоҳида мешавад. ин қазияи иззатамон, роҳбари маркази тоҷикон дар Москав 26 марти соли равон нопадид шуд. Аслан 3 рӯз пеш нопадид шуд. 26 март дар Тоҷикистон қарор дошт ва 27 март Тоҷикистон гуфт ки омадааст ва
дар маҳбас қарор дорад. шумо ёд дошта бошед ҳамин векеда як дурӯғ гуфт. вақти Россия гуфт ки ба Тоҷикистон фиристода шид ё ки мардим мо шумо гуфтанд нопадид шидай, Тоҷикистон дар ҳол вазорат корҳои дохилиаш гуфт ки мо бозпурсӣ ё ки бозхост накардаем ва хабар надорем. вазорат корҳои хориҷии Тоҷикистон ҳамчунин гуфт. аммо 2 соат баъд ҳамун рӯз 26 март дар ҳол гуфт ки Иззат Амон ба қалобӣ айбдор мешавад. бале мо дархост кардагем. шумо бибинед дар як рӯз ё ки дар чанд соат векеда чӣ хел дурӯғ гуфт. аммо баъд дидем ки як нафара бировардан ки аз ма $1000 гирифт ва 40,000 ё 60,000 урусӣ гирифт. ҳар касе ки аз Иззат Амон ягон зарар дидаги аст, яъне ҷабрдидаҳо метавонед ки ба векеда муроҷиат кунед. як эстафета ташкил кард ва то имрӯза эстафеташ давом дорад. ва мо медонем ки ино дурӯғ меган ё маҷбур назди дурбин миян, як гапи дурӯғ, як тӯҳмат бояд бикунанд. ин наворо ҳамаш дурӯғ аст. ёра на танҳо нав мо мефаҳмем ё мебинем. ино аз вақташ ҳамин маъракаи навор алайҳи мардума векеда ба роҳ мондагӣ буд. ҳатто амниятам мекуна ин кора. мавқеи ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 шумо аллакай медонистен, яъне ки барои шумо эълон шид, расонавӣ шид, роҳбар, муовин ва фаъолош ва яке аз фаъолои гурӯҳи 24 манам. мавқеи манам нисбат ба қазияи Иззат Амон чунин аст ки Иззат Амон як мазлум, як бечора айни ҳол дар Тоҷикистон қарор дорад, бояд озод шавад. Иззат Амон бояд озод шавад. ман ҳам мисли дигарон ҳамин гапа такрор мекунам ки Иззат Амонро намешинохтам, ягон фоидаш мада расидагӣ нест, хизмат кардагӣ нест мада, аммо ҳамчун як бечора, як мазлум қарор дорад, бояд озод шавад. нигоҳ кунед ҳамин ҳаракатҳои сиёсӣ чӣ кор мекунанд? мақсадшон чи аст? хизмат ба мардум, мардум дар як осудагӣ, як оромӣ, як озодӣ, як зиндагии хуба ба даст биёранд. ҳамин хел аст. ҳамин Иззат Амон дар хубиҳои муҳоҷирот, дар ҳатто мушкилот, сахтиҳои муҳоҷирот дар паҳлӯшон буд. барои ҳамин бояд озод шавад то хизмат ба муҳоҷирот кунад. ақаллан мисли Каромат Шариф озодаш монед. агарчи Иззат Амон зидди инқилоб буд, зидди ҳаракатҳои сиёсӣ буд, яъне ба ақидаи мо ӯ зид буд. худаш наворош намегуфт ки ба ҳукумат ҳамкорӣ мекунам, дар паҳлӯи ҳукуматам, дар кор шава ҳукумат агар мара вазифа бита сафири Тоҷикистон дар Россияро қабул мекунам, дар вазорати меҳнат ва муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ вазифаам битан қабул мекунам. воқеан хизмати бузург барои муҳоҷирот карда буд. ҳамун вазифаи сафир айку ё ки консулгарои Тоҷикистон ҳамун иҷро мекард. он ҳамун дизд ё ки одамфурӯш сатторӣ он ҳамун фурӯхташ. шумо медонед ки дар ҳар куҷое ки як муҳоҷир ба Тоҷикистон фиристода мешавад ё ки аз ҷониби ҳукуматҳо дастгир мешавад, байни якдигар бозӣ мекунанд, сафир дар оҷа даст дорад. роҳбари сафир ҳамун консулгароиш ё ки бошад, оно то президент, то сарвазир, то вазирора медроянд пешон. ҳар кас наметона пеши президент, пеши сарвазиро бидроя ё ки пеши вазиро. оно метонанд, чунки оно чеҳраи ҳукумати Тоҷикистонанд. ҳар чизи ӯ мега эъмали ҳамура мега. мефаҳмед? ҳамун хубиҳое ки дар ҳамун сафиро карда буд ҳамун Иззат Амон, аммо Сатторӣ ҳамура фурӯхт. имом Сатторӣ. ва чанд пешниҳодам мекунам ки ҳамватанони мо аввалан ба эҳсосӣ дода нашавад. навор бикунед ӯ шахси сиёсӣ набуд. Иззат Амон ба сиёсат, ба ҳукумат ҳеҷ рабт надошт. як шахсе буд ки ҳамеша корш ба муҳоҷиро буд. шумо натарсед ба чеҳраи ошкор, ба ҳамун лафзи хуб хушрӯ бигӯед ки мо озодии Иззат Амонро мехоҳем. шумо дар хизмат кард, тобутҳои шуморо мебурд, беморҳои шумо дар кӯмак мекард, бекорҳои шумо дар кӯмак мекард. бисёр хизматҳои хуб кардагӣ буд дар ҳаққи шумо муҳоҷиро. нигоҳ кунед, агар Иззат Амон озод нашавад, фардо шумо дар як ҷаноза мешавад, як беморӣ ё ки як теъдод бекор, як теъдод кор мекунед, пулта намета, шумо бояд ки аз режим талаб кунед ки Иззата бурден маҳкам карден, анака сафир ё ки консулгароита
имомдӣ нав биза нав чумора роӣ кунем бия пули мора бигира, инаи тобута бия тоҷикистон роӣ куна, инаи беморира бия пул ҷамъ мекуна, бепул табобатш мекуна, чӣ корш мекуна, бигира бара хонаш да ҷош мета бигира бикунаш. шумо бояд анамик талаба бикунед, чунки масъулияти ҳукумат аст ҳамин корро. иззат амон мекард ба ҳар роҳ, вазифаи ӯ набуд, вазифаи режим ӯ анҷом медод, адо мекард. гуфти бародар Суҳроб ки иззат як неъмати бузург барои Раҳмонов буд, аммо чӣ ба ин кора кард? шояд аму 2019 як ҳизб ташкил мекард, режим аз амун тарсид, ё ки муҳоҷирот дар атрофаш ҷамъ шиданд, рашкаш бурд, бахелӣ бурд диктатура. барои як феъли ҳамин диктатура ҳамин аст ки ё мулло ё сароянда ё як шахси дигар агар мардум зиёд дар атроф ҷамъ шава, ӯра рашкш мебара, бахелиш мебара ки ино мардум қатъи наздиканд ё мардум инро дӯст медорад, бояд ӯра як зарба ё ки як шикасте болош биёра ки мардум аз ӯ рӯ бигардона ё ки мардум аз ӯ дур шава. суҳбат бисёр намекунам. хулосаи пешниҳодам ҳамин буд ки бо ҳар роҳе ки метавонем бо лафзи хуб чанд қадар имкон дорем аз бародармон ё ҳамватанмон ки дар зери фишор ҳамчун мазлум бечора қарор дорад, озодиша талаб кунем. худо ёру мададгортон бошад. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.